Циз. Мансур огреза бабимату чё мекунам? Озиста. Озмарава. Озмаравам ин чё мекунам? исмоилбек салом созен. Ваалейкум салом, хуш омадин. Раҳмат соз. Шумо нағзен созен. Раҳмат барои лайктон. Мансур. Ассалому алейкум. Ваалейкум салом, хуш омадин. Мешад раҳмат. Пешравии каналтон чӣ хел? Исмоилова. хуш омадин ҳама каса подписчикои азиз. Гуфтем эфири чах-чах кунем, гап занем кад подписчико. ҳама каса созен. Хубен, шукри худо соз раҳмат. Шумо созен хубен? Калид намедиҳед, метиам ҳози. Айна калид додам тона. Мансур. Рамзанам-та? Хулиган. Ҷама кор кардиса Мансур ҳамиқа ғам додиса исми. Хулиган. Я бори дига хуш омадин ҳама каса. Лайкура фаромӯш намекунем. Ва марҳамат, касе ки савол дошта боша метавонед нависен саволотона, ман ҷавоб метиҳам. Аднинка арендаи квартира дар Корея чанд сум? Арендаи квартира дар Корея ҳар хелай. Қимата ине ки барои мисол ҳози мо дар як хонага зиндагӣ мекунем. $320. Ҳар ҷо ҳар хелай. Мисол шаҳрҳои Сеулу, Пусану, Инчону, дига шаҳрҳо қиматтар. Мисол ҳар шаҳру ҳар бигем району ҳар тараф ҳар хелай да. Ҳастаи ҷои қимат, ҳастаи ҷои арзон, ҳар хелай. Накун Мансурҷон. Чӣ духсодид? Не, на духтестам. На хеле ваяй. Кори хонагӣ аст Кореядам хеле коро хонада мекунӣ? Ам хеле кадестам. Хеле телефон омода намеша ки нишон метиҳам. Салом дӯстон, рӯзатон бахайр. Ва алейкум салом. Рӯзи шумоам бахайр. Хуш омадед. Насиб иншоаллоҳ ба моҳои августа Корея мерам. Нағз беҳтарин биёен. Ба чӣ хеле виза мебиёен? Паспорти тоҷики кати ё российский кати? Машол.
видео тайёрам надоштам, гуфтам як эфир кунам, хастан чахчах кунам. Диде Мансур намемонад. Россия кати. Соз беҳтарин хай. Ду моҳа мебинад. Дика ваям кушода шуд, ами ба паспорти российский омадан, дика ҳама хирсанд мебиёянд ҳоли тоҷикобо. Ва как эфир кунам, там хидмат ҳамития. Граждан Россия, Тоҷикистон. Ду тарафа гражданство гирӣ мешуде? Якум бор фаҳмидам неки. хай нағз агар ки шавад. Ман намедонистам, неки нафаҳмидам. Чока? Какатента? Бема какатента. Агар шавад сурхай беҳтарин. Ман 2015 гирифтагиам пеш мешед. ҳозир неки намедонам. То ҷое ки ман медонам намешавад. Хай бо намедонам ягон қонуни дигар набошад. То ҷое ки ман медонам намешавад. Остаташ мебиёд Мансур. Please give me jacket. Кореяда тобистон шудагӣ. Ҳаво ҳамеша гарм. Ин чи админка? Вай гуфтестен, кора гуфтестен. Ям хеле кори хонагӣ аст Кореяда. Запчасти мошин. Резнакро ҷудо кардан мегирӣ. Хеле хона оварда кардан мегирам. Кори хонагӣ мумкин Россиядам боша, ба фикр настай. Фаҳмидагиам. Осонакаем хеле када мешини. Хеле мекунам баъзеҳ меша мегум хаг эфир кунам. Катишмо гап занам, видео ҳолӣ накардам. Видео тайёр надорам. Барои мегуфтам катишмо гап занам. шумо чӣ хеле напки Исмоилова? Каналтон пешравиш чӣ хел? Ҳечи қариб омадаин? Мансури Хобискан. این سیمی چی خودش سازمونه سیم ساز نشان میدیم. این سیم نیست یا نمود رزینکای خیلی رزینای جدا کردن میگیره. ای موبایل نمود چیو باز بسته نشان میدیم. منصور زیخ شده که ما کار کنم منصور زیخ میشوم. میگه کار نکنم کتی بازی کن یا که تلفن میگه مشغول.
Не, ришта нестай. Ришта не. ам хеле чизайда. админка як видео кам тарзи виза кардана. Чӣ хеле тарзи виза кардана? нафаҳмидам чӣ хеле виза кардана гуфтен. ба паспорти российский чӣ хел виза вай мегирӣ? авая гуфтестена. ассалому алейкум 4 лайк. ва алейкум салом апёсияҷон, хуш омаден. созе нағзен, саломатитон хуб? пешравии канал соз. маҷа коркачмо капсаста. телефон намедон чӣ хемон ки шумо бинед. хуш бошед, раҳмат. шумо созен? шукр соз, раҳмат апёсия. ҳаминҷа майда ҷумидестем. дигар кора сар кардем. вақти видеокуниам бовар кунед нест. хушам шудагӣ накун. чизе кардести? ҳой нами вай кори хонагӣ. запчасти мошини хона оварда сӯз кардан мегирӣ. накун азур. агар видеома дида бошед. ай охир карчи видеои вай чӣ мегӯянд? якта влог кардаги будам ҳавайда. хуб ай охай сӯзай бекор шида хонада. мансур чӣ касадик монем баъд кор мекунем. кади кӯдаки майда бовар кунед ҳамиша қинай кор кардан девонат мекунад. ширинак чӣ мега? ширинак девонам дора пёсия. психика десема ба худо. ҳам қағама метия. вақти мешинам кор мекунам иқа ко девона мекунад. мебия иқа корма мераса ягон телефона мегира мегиреза. ғам метия ки салом алейкум ман ай ниҳол дар владивосток қарор дорам. паспорти россия дорам. ба кари ҳафта мехоҳам барои кор кардан бори аввал мерам. ягон шинос надорам. ба ман ҳаматарафа маълумот дид. шумо ки пас чӣ хеле мехоҳен омадан? 2 моҳа ҳамо вай кати мехоҳен омадан? 2 моҳ бевиза омада гаштанам хеле мехоҳен омадан а? забона медонен ё ки не? якум бор ки биён албат намедонед забона. мегӯи шаҳрвандаи россия 2 моҳ как доранд ҳақ доранд бистанд баъд 2 моҳ ба чиқа кунем 1 сол виза гирем. 2 моҳ метонен истода баъди 2 моҳ бо роҳҳош ҳастае ки мисол визатона зиёд кунен, ягон донишгоҳ спорен, ягон визаи корӣ гирен. роҳҳош ҳастае. и ахтон вобаста астае да. мисол ки чӣ хел виза мегирен шумо баъди 2 моҳ. мо метонен буроен бо айсаракат дуроен. короче ами 2 сол шумо вақт дорен да. ба як боре ки мегирен шумо 2 сол метонен ки дуромада буромадан гирен. одамое ҳастанд ки ҷа мебиёянд ва ҳами паспорти русия 2 моҳа мебиёянд баъд сразу визошон сразу ягон визаи нағз мегиранд. мисол визаи корӣ мегиранд, визаи ё ки ягон донишгоҳ меспоранд. короче вариш бисёрай, роҳҳош бисёрай барои муҳлата дароз кардан дар корея. фақат кӯшишу ғайрат дар кор. дигар худо хоҳад ҳамаш мешавад. бале 2 моҳа рафтан мехоҳам. ҳай 2 моҳа ки рафтан хоҳем шумо бояд вай кунед. KTA я намуд вай бромадагӣ программа ҳавай катёзи одам омадестанд. интернета занем медурен ҳаминҷа паспортам хе чизотона мепурса. баъд ромада ҳавайёро пур карда билет харида мебиёем. хай забон айҷа омада хонда мешавад. яки 2 моҳ вақти шумо камайку.
апаҷон чанд сум кардан мумкин дар як моҳ? Ба фикрам чанд сум кор кардан мумкин гуфтан медонам. Дар як моҳ ин зависи дар ихтона ки шумо чӣ хел кор меёбед. Накмансур. ин зависи дар ихтона ки шумо чӣ хели кор меёбен. Ҳастанд одамое ки дар як моҳ то $4000, $3000 то ҳами қара кор мекунанд. Ҳастанд одамое ки кам кор мекунанд. Зависи дар шумоай, мисол чӣ хел кор меёбен, куҷо кор мекунен. Ҳамаш зависи дар кӯшишу ғайрати шумоай да. ҳастанд одамое ки мебиёнд нелегал мешаванд. Ин нелегал ам ака ҷиҳати хубиам дорад, ҷиҳати гандагиам дорад. Хубиш ҳаме ки суми нағз кор мекунӣ, пули документ, виза, пиза ҳечи намеспорӣ, сум кор мекунӣ. Гандагиш ҳаме ки як биқапанта тамом штраф мекунанд, депорт мекунанд, дигар тамоман дур омада наметавонӣ. Барои ҳамин шумо тавсия метиҳем ки ҳамаша қонунӣ кунену қонунӣ биёен. Беҳрӯз Собиров. Хуш омадӣ ҳамсинф. Чӣ удалит карди смс? ба визаи ба паспорти Россия омадан шанси зурай ба худо бовар кунед. Чем паспорти тоҷикӣ кати ба визаи ба паспорти Русия омадан шанси нағзай. Иҷада омада ҳушёрӣ карда, мисол ягон визаи нағз гирӣ, зур мешавада. Ака нелегалам бисёр айнакиёзе. Нелегалам бисёр шудаги. Нелегало пули документ ҳечи намеспорам мекарда. Паспорти Русия дорам чӣ хел равем апаҷон. Паспорти Русия ки дошта бошен, шумо метавонед 2 моҳа биёен бевиза гарден. Ман ҳозир як барнома тайёр кардастам, чӣ хел ба ҳамин паспорти Русия документ меспорида. Шумо медурен Google медурен ба русӣ ба англисӣ менависен ки чӣ хел бо паспорти Русӣ ба Корея равем. Уҷода як намуд программа омадаги KTA. Ана муҷода регистратсия мекунен, баъд билет мехарен. Ҳозир ман чия тайёр кардастам барномара худохоҳад ба шабора ё ки пакора мумкин партом. Салом, меҳмонхона гирем ё ин ки квартира кадомаш хуб бахшиш? Вай квартира албатта, меҳмонхона иҷа қиматай. Ҳотел мотел иҷода қимат. Иҷода мебиён квартира мегирен. Квартира пули ҳар ҷода хай ҳар хелай. Аниқ нархи аниқша гуфта наметавонам. Ҳамин мисол хонае ки мо мешинем $320. Иҷа хурду хӯрок дорад, боз вай дорад. Мисол квартира пули хурду хӯрок, нарху наво қимат. Ана ин ҷиҳатшам бояд фикр кунед. Яки ай аввал ки расход карден омаден, вақте ки бо ҳушёрӣ кардену нағз кор карден, иҷода метавонед ҳамон пуле ки шумо расход карден чанд баробар дар 2 моҳ бироред. Билет қимат бошад, чанд сум мебаравад? Нархи билета неки ҳозир аниқша намедонам. Аввал қимат буд, неки ҳозир гуфтан арзон шуд. Шумо дар Сеул? Не, мо дар шаҳри Тегу. Дар шаҳри Тегу зиндагӣ мекунем. Қати як писарчам ва шавҳарам. Шавҳарам донишгоҳ хонда тамом кардагиан 9 сол. Ҳозир компания категорисо кор мекунанд. Ма бошад ҳам хел навака кора сар кардагиам. Подписчикои азиз, саволотон боша бинависен. Ба канали дигарим сар метиҳам. Омӯзиши ютуб қаблайка. Раҳмат. Хуш омаден. Раҳмат барои лайк. Бо паспорти тоҷикӣ намеша? Меша бо паспорти тоҷикӣ омадан. Чиба намеша? Меша. Фақат ки бо паспорти Русия осонтарай. Шумо аз Душанбе? Мо аз Душанбе Корея шавҳар карда омадагием. Билет хондем. Омӯзиши ютуб бо паспорти тоҷикӣ намеша? Меша бо паспорти тоҷикиам.
ай ҳама рӯи осонаш ҳамчун студент омадан. Ай насиб иншоаллоҳ моҳи август мерам. майлаш бин, мо интизор. саломат бошед. раҳмати калон, раҳмат. саволотон бошад нависед. تا جایی که تونم من جواب میکردم. گپ نیست. اول شما زبان یاد گرفته رفتید یا در همونجا آموختید؟ من وقتی که اومدم یگان چی از زبان نمیدونستم، تماما نمیدونستم زبان. همجا اومدم این حالی هم یاد گرفتم، پورا یاد نگرفتم، باز یاد گرفتم. اینجا در زبان تستر یاد میگیری. یکی به فکر من کم ترک اگر در تاجیکستان همی چیزای ساده شب بدونی، مثل خوندن، حرف را شناسی، کم همی دیالوگ کردن تونی بو زورتر میشود. تستر یاد میگیری. اما اینجا اومدم حرفوشا همه همینجا دقیقا هرم با کم ترک دانشگاه تا یک چند ماه خوندم، ولی هم پورا یاد نگرفتم. میدونم مثل کم. تاجیکستان دا به فکر من همی تاجیکستان یا که روسیه کم ترک خونی خیلی حرفوشا شناسی خوندن تونی. وای نقص ترک با اینجا میبوی کاتیکاریزو میگردی تستر یاد میگیری. سلام پجان شما سوزید ویلوی زلایخو رحمان و رحمتی کلان پیزای خوش ما سوزید تنجه ما سوز شکر خدا. چند ساله شما اینجا؟ من 23 ساله. خیزه کن دوباره. какатет. Добре. منصور بچه خوردیسته. خزره. شما دانشگاه زبان رو خواندگید؟ من تا کورسی زبانی корейские. تا کورس. جدا میشود هر هم یک سال دا چند بار میشود خارجیان دا زبانی корейский یاد میتیند رویگون دانشگاه کیمیونگ دا. همونجا را من کم ترک خوندم، بسیار نخوندم، کم ترک خوندم که دیگر تاجیکستان رفتیم دوام دادن نتونستیم. بعد حضور خدا خواهد از کافای هوایم اگر که باز سمخ کورسو سر شود رفتن میخونیم، باز زبان نقصتر یاد میگیریم. زبان دانی جهان دانی میگن که نبرو اونجا چشم بد نرسد به پسرتون. رحمتی کلام سفید نه خیلی خوب خیلی ببینم من اینجا کار کردم منصور ببینید که این به فکرم برابر نبودیم. شما دانشگاه این به فکرم برابر نبودیم میفهمد چشم بد نرد پسرتون. رحمت شوهری منم معلم زبانی کوریایی بهترین. شما هم در کره اپای زلایخو رحمانова کره زندگی میکنه. شما یک سالش چند سون باشه؟ یک سالی چی چند سون؟ فرومان کار کردستم. فرومانسور
мезанам та. Мансур мезанам та. Кати кутагне ки зур кор мекунӣ. Хунда намегӯм. Хундана ки гӯен хундан қимат. Ҳар донишгоҳ ҳар хел примерно $2000, $3000. Не дар донишгоҳи забонҳо беҳтарин зурко. Корея омадани нестем шумо? ин Тоҷикистонда камтар забони корейския хонда биёӣ беҳад зура. Ман нахондам пушаймон шудам. ҳамин баҳсҳои ҷаҳонӣ Россия США дар Корея ягон таъсир расонд ё мерасонад? Не, Корея ягон таъсир нарасонда, фақат ки Корея бо Россия якчанд ва ёша корхонаҳоша баст, мисол шартномаҳоша баст. Ягон таъсир нарасонда Кореяда. Корея давлати бақувват. Мансур мезанам. Пультра нишон мефиҳмад? Чунки пуштибони Корея США аст ку вай не таъсир ягон чӣ таъсир нарасонда, фақат Корея ҳами мисол мошин чӣ мекард, рӯй мекард. Россия чанд чиз рӯй мекард, ҳавайёра фақат ки ҳамун шартномая қатъ карданда. Не ки ҳарчи ҳозир бо виза додестия барои ҳами пас вай гражданини Россия. Фуро Мансур, фуро да бимистунма. Шата мехрӯзи. Да, бара. Да. Да. бахшиш ма рафта омадан мегирам. Мансур яшитанда ҳазор проблема мекунад. Апа баъдан ҳамунҷо овози беҳтарин макони хирургии пӯст дар Корея аст. Нархҳояшро намедонед? Нархоша аниқшо намедонам, не ки метавонам аниқ кунам. Ман ҳам дар ҳамин бора фикр карда ҳисабдам нашуд ҳамин типи Корея ягон видео кунам гуфтам. Вай иҷдат кунем, худохоҳ мекунам. Аниқ мекунам ҳамин нархнавору больницо мисол чӣ хел ҳастад нархнаворшон, чӣ хел лечениё мекунанд, ҳамаш ҳамин гуфткапҳои нақшада ҳастад мекунам худохоҳ. шумо гуфтед дар влоги гузаштатон ки айниген ҳамша ҳастем. Нақс ку шумо аз кадом қишлоқаш? Ман аз Урметан.
ова якта кунед. Мекунам, худо хоҳад нақша ба ҳаст. Иншоаллоҳ мекунам. Планҳо бисёр. Фақат ки вақт лозим ки аваёра амалӣ кунӣ. бахшиш ма бо рафтан аз вешаб. Вешаб ҷеда Кореяда ҳастанд дута вешаби ҳастаи дугонаҳом. Аз бисен мегӯ мумкин шиносен. Эфир надурӯен аз ма гап мезанем. Добра. Набинам так. Усура. Бия Мансур, ино шуна. Ваҷиз. Ина омадам ман бо. Як савол, вақт дар Корея аз Тоҷикистон чӣ қадар фарқ мекунад? 4 соат фарқ мекунад. Ҳозир мо дар соат 8 шудестай, 7:55. 4 соат фарқ мекунад аз Тоҷикистон. Ҳамкори шавҳарам ҳамашон урметани. Нақс ко иҷадам вешаби ҳаста, як мумкин шиносен. Як дута вешаби ҳаста. Ду оила бигем да. ҳамҷара зиндагӣ мекунанд, дугонаи наздикем. Якташ номаш Тахмина, якташ номаш Шодона. Мумкин шинос бошен, хештабор бошен. Наздикак монда зиндагӣ мекунанд. ҳамкори шавҳарам номаш Урметалӣ. Беҳрӯз дар интернет бизан меброра. Чира дар интернет зана? Мансур вақти гап зани ҳазор як проблема мекунам. Гапатон яхел шавай мекунам. Наметавонам хонда. Бочку кадести уҷада? Инҷа биё. Инҷа биё Мансур. мешиносам ҳардушонам. Нақс ку хеш мешена ё ки шинос? Тахмина рафт Тоҷикистону вай. Ки ҳамиҷада ҳай? Шодона. Салом аз Красноярск. Ва алейкум салом, хуш омадем. Салом памнахош Нағзми, Дурусми, Мансур Дурусми, дер мондам чӣ? Ва алейкум салом, хуш омаден. Апи Шамил. Не, дер намонден, вай, ми ним соатши сар кардан мона. Оли намекушем эфира то дадаш омадана. Қачақ мекунем. соат мода 8 шаб. Ман кор кардистам. Мансур хонамона ремонт кардистай. Вақти гап задан ҳазор як проблема мекунад. Тахминан набираи тағои додам. Ина диден хеш биден. Вай рафт Тоҷикистон. Мо хонамона наздикак буд.
тез рафт омад мекардем. Бирафт вай. хуш омадед ҳама касае бори дигар. ба ҷои манам канали шумо ба дур омадам. Ин чӣ канал? Хуш омадем ба канали мо. Ин канал аз наворҳо аз Кореяи Ҷанубӣ мешавад. Чӣ хел ба Корея омадан, кору фаъолият кардан, умуман бигем зиндагӣ дар Корея чӣ хела одамо чӣ хел зиндагӣ мекунанд, чӣ хел ҷоҳо дора, ҳамаша мо видео карда партофтан мегирем. Видеомро тамошо кунед. Агар гуфти гапҳои дӯстдори Корея бошен, видеомон маҳқул шавад, метавонед ки подписатсия кунед. Агар маҳқул нашавад, накунед. Кор сепарнахонҳо апишамил кор кадистам немҷа. Кор кадистем. Шаб шид модар. Соат 8. Дадаш имрӯз кор дер омад. Мансур кати хона. Мансур ту ҷойра ремонт кадисте озибо. Ма гуфтам ка эфир кунам, кати подписчикам чах кунам. Озир вақт кам. Дигар видеоам тайёр накардам. Мансур инҷа биё. Малас. Мансурчика нишон тед. Мансур инҷа биё. Инҷа биё. Инҷа биё салом гӯ. Биё подписчикои матра бинанд. Баъзе нишон медим ша. То озира дар ин болои столум буд. Навгрех рафт кухни. Стай. Инҷа биё. Бачаш дистаёти да. Инҷа биё. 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 Ягон чиза ҷӯшта намемонад диста. Камтарак мешинам хонадаку. Сари корум да девона мекунам. Кор дар Корея чӣ хел? Кор дар Корея нағз, зӯрам бигем мешавад. Ҳастанд одамое ки зур кор мекунанд. Ана хай омаданаш барои мо точку камтарак, қимтарак, қиматтарак. Кор омада наметавонем да мо. Фақат мешаст ҳамчун студент биёему. Баъд хай визаи вай ҳасте. Баъд бизнесмениву дигар визо ҳаста ки ваёш қиматтар. Ҳама роҳи осон ҳамчун студент омада хонданай ки ҳамирам қимат. Нархи наво, хурду хӯрок, ихе чизошам қиматай. Хай ойлиқшам чӣ хеле гуфтам ки худи одам вобастае да ки чӣ хел кор меёвад, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел ҳаракат мекунад, худи одам вобастае. Ҳастаи одамое ки зур кор мекунанд, ҳастаи одамое ки нағз кор намекунанд. Бо паспорти русӣ омадан шанси зур. Ранги духтари ман хулиган. Чо напирсен. Ганда хулиган. Ҳозир ми сари эфирда ман 10 бор хеста шидам. Ягон бор морепродукта хӯрде дар он ҷо. Иҷода гарди бо бе чизои баҳрӣ хӯрда намешавад. Бисёр равно мехӯрем. Мо бисёр мехӯрем, нағз мебинамара. Хӯрокушон қариб ки ҳамашам хеле вай ҳайвонои баҳрӣ дорад. Креветки, осьминог. Бо чи ҳастай? Бо дигари бо чанд чиз дигар ки ваёша намедонам номашона баъзеша. Ба корейске чӣ намекунам. хӯрокашон беҳад бамаззае бовар кунед. Иҷа биёен агар гарден одат кунед, Тоҷикистон ки рафтен хӯрокаша ёд мекунед. Чизош бамаззае, авқоташ хеле бероғани сабукакай да. Санакчи хӯрде? Санакчи. Намедонам неки мумкин хӯрда бошам, номушта ёдам набоша, барое ки ман ҳамин чанд намуд қариб ки чанд намуд короче хӯрокаша хӯрдагим, баъзеша номаша намедонам. Ягон хондем санакчи. Чӣ хел бошад? Хоштпо. 8 по. Аммо ба фикрам креветки мегӯянд 8 по. Хӯрдагии мо хеле бисёр мехӯрем. Дина хӯрда будем. Баъд Корея таркиби авқоташ гӯшти хук аст. Не, конечно, мо гӯшти хукша намехӯрем. Мо аввал пеша ки мефаҳмем дар дурӯни авқот чия, чӣ истифода бурдагӣ ҳастанд.
ҳайвоное ки баҳрӣ бошад мехӯрем. А гӯшти хука худо ба шукр мусулмон ҳастем, намехӯрем. Аввал пешакӣ мебинем. Яке бовар кунед хӯрокош бамаззае. Ман дар аввали омадагим гуфта будам ки ман наметавонам, ман мемурам инҷа гушнагия, наметавонам хӯрокоша хӯрда. Аввалда вабше маъқул намешавад. Баъд як бор дубор мехӯрӣ, ана одат мекунӣ, дигар мефурад та бихӯрӣ. Бамаззае худош. Як бор шавҳарам сменар рафтагӣ буданд. Ами Корея? Шумо худтон ягон бор омадагиен ё ки не? Шавҳари ман 9 сол пеш омада буда ина. 9 сол мешад ки ами Кореяда. Дар хотушу гӯшти хук ҳаст. Гӯшти хук ҳаст ҳо, не ки мо намехӯрем. Ё гӯшти хука бисёр истифода мебарам. Бале Корея. Соз хай биёин шумоам ягон бор хонаи мо меҳмонӣ. Иҷа дар тоҷик бисёре шаҳри митек буда. Мансур чӣ кар ҳасти уҷода? Иҷа биё. Мансур. Инҷо хати шумо гап застам дилам хавочид дар уҷа чо кадестай дар кухни. Апи Зулайхо, шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунед? Чанд фарзанд доред? номи аслитон Зулайхоя? Кани дар бораи худ ягон чӣ гӯед, хай бо шиностар мешавем. Мансур. Мансур. Инҷа биё. Пешам биё. бале, ман дар Тоҷикистон беҳтарин зор кайфтон ватан дем. Мо ёд кардем ватана. Мегум тезтарак барам Тоҷикистон. Welcome, Heaven Hope. Welcome to my channel. I didn't understand you. What should I give for you? номи худатон чи аст? номи ман Парвона. номи шумо чи аст? ҳама брома чи эфир ма шумо мондем апи Зулайхо. Коронавирус дар Корея ҳаст? Коронавирус дар Корея ҳаст, то бисёр шудаги не ки уже дига мисли пештара аҳамият наметиҳанд. Чихеле ки сахт мехӯрдан, границаро маҳкам мекардан, чӣ мекардан хеле дига аҳамият наметиҳанд. ҳозир ҳама коронавирус шудааста. Имран грипп мегзаронанд, меравад. Будем бисепку ага Корея брем. Ба якҷо мефаҳмем гӯшти хук дора ё не? Ба англисӣ навистагӣ ҳаст ё не? Вай шумо ӯ худшон медонанд муслима. Агар шумо гӯед муслим, мепурсен да уҷода ки хӯрокут гӯшти хук дора ё ки не? Гуфтам мепурсен. Вай дошта боша худаш мега. Баъд чизои вая
магазинда мисол пуштиша мехонен. Чизеш ки хук дошта боша намегирен. Хук доштагиша кадомеш ки дошта боша намегирен охида. Ман видео кардагиам чи хел бифаҳмӣ вай чиз гӯшти хук дора ё ки не. Визеде дыра чи хел гирем. Шумо дар Тоҷикистон ё дар Россия? Ман дар Тоҷикистон, гражданин Тоҷикистон. Шумо чӣ хеле мехоҳанд омадан ҳамчун студент? Мансур. Давлат Қосим. Салом алейкум. Ва алейкум салом, хуш омадед. забономӯзӣ мехоҳам рафтан. Хеле ки бошад каналам дуроин видео кардаги ҳастам. Дуроин тамошо кунед, чизе ки нафаҳмиден бо савол тиҳен. шумо нағзмӣ шумо раҳмат соз раҳмат шумо нағзмӣ саломатитон хуб. Хай паронаҷон ман духтарамро рафтаи сади гирам боз гап мезанем. Майли раҳмати калома пизавайхо барои омадантон. бо худохад эфир мекунем чих када меисем. Ойди забономӯзӣ видео доре. Ҳо кардагиам. Кария кушода шуд ми ҳо раҳо кушодагӣ. Бо паспорти Русия аллакай моҳи апрел 1 апрел кушода мешавад. Паспорти Русия катими азирос посолсия карьераве метода бошед. Шумо аввал бояд равен пурсу пош кунен чӣ хел гирем чӣ дар кор. Инҷа биё. Инҷа биё. Нағалти. Посолсия Корея мерен мепурсен барои ҳамин чӣ дар кор, чӣ кор кардан дар кор, маблағ ҳамаша мефаҳмен, тоғрӣ мекунен. Не ки пешакӣ мегӯм ки нархи навош қиматтарак ҳастае. Баъд документ тоғрӣ кунӣ сар мекунен. Чӣ документҳо дар кор? Документ чӣ дар кор? Шумо дар албатта вай дар кор мешавад. Мехалти Мансур. Паспорти вай. Бачаҷока нест. Качеда омада будам. Паспорт. Чӣ документҳо дар кор? Паспорти русӣ ба. Паспорти русӣ кати омадан вообще осон. Я намуд программа буромадаги KTA. Ҳавай кати омада регистрация карда билетона харида омадан мегиред. шумо дар кадом шаҳри Корея ҳастед? Мо дар шаҳри Тегу. ҳамчун студент омадан ман нархи наво ҳамаша видео карда гуфтагӣ ҳастам. Каналам дурем тамошо кунен. Бо саволтон бошад метонен ки нависен. Ягон номер мемонам бо нағзтар мефаҳмонам тона. шумо метавонед ҳуҷҷатҳои маро дар шаҳри худатон супоред, баъд ба ман приглашениро кунед. Не мутаассифона акаҷон, и корро наметонем. Агар ки бовар кунӣ ман мекардам, метонистам ҳаматонам кор мекардам. Не ки ин имконият мода нест. Мо фақат метавонем ки шумода хабар ҳамхел чизҳоро расонем. Усунаш мисол Кореяда чӣ навгарӣ мешавад, чӣ хел омадан дар кор. ҳамеша метонем, не ки аи зиёд ай даст ман намебиёд, барои ки қонуну қоидаи Корея беҳад сахт айда. Хеле тағаббозӣ ва хеле корҳо тамоман нест иҷода. Бояд ҳами худат ҳамаи корта худат кунӣ да.
шумо чӣ хел омадан мехоҳед? Бо кадом виза? Студент омадан мехоҳед? Чӣ хеле мехоҳед омадан? шумо Тоҷикистон омаданӣ нестед оле? мо ака омадан мона 1.5 сол шуд. Насиб камтар як кору бор кунем, баъд худо хоҳад мерем. Ҳозираштан не рафтани нестем. Сеул расходш чӣ хеле барои рафта забономӯзӣ? Сеул мегӯянд қиматтарак ҳастай. Сеулда умуман ҳама чӣ қиматай. Квартира пулӣ, бисёр чиз қиматай. Барои ки пойтахтай. Оилатон тоҷик? Албатта оиламон тоҷик. Шавҳарам ва якта писарча дорам, номаш Мансур. Барои забономӯзии Сеулда стипендия метиҳанд? Ҳамаи донишгоҳда метиҳанд ку стипендия, гарчи нағз хони саводи зур дошта бошӣ. Ман як тоҷика мешиносам, ки барои омаданаш фақат $100 расход кардагӣ тамом, барои ки саводи зур доштагӣ. Даже пули вая донишгоҳе ки дар Корея омадан мехона, ҳаваишам наметиҳад. Даже бо стипендия мегирад. Барои ҳамин ин ҳамаш ихтом вобаста. Вақте ки саводи зур дошта бошен ку шанси мисол бепул хондантон зиёдай. Мисол шавҳари ман донишгоҳи Кимюнга хондан, тамом кардан. Бепул намехондан, не ки Мансур бепул намехондан, пул медодан, не ки 50% камтар пул медодан, барои ки саводшон нағз буд. Ихтом бисёр вобаста. Мисол сертификати TOEFL дошта бошен, агар бо зуртар, англисия зур донен. Оилатон барои забономӯзӣ дар як ҳафта чанд соат кор кардан мумкин аст? Визаи D2 касӣ дар як ҳафта ман видеокарта гирифтам. Мешавад кор кунӣ ҳар рӯз мешавад кор кунӣ, ҷатра ягон кас вай намекунад. Ҳеҷ ка намеқапа бигӯяд ту ки як ҷои паспорта нишонтаи хеле ҳаққа ҳеҷ кас надорад. Мешавад ки кор кунед шаб, рӯз, кори шабона ҳаста эҷада омада мисол рӯз донишгоҳ хонен, шабда метавонед ки вай кунед, кор кунед. Ягон кас шуморо намепурсад. Метавонед ки любой вақте ки вақт дошта бошед кор кардан гиред. Ягон кас билет гирифт бо паспорти русӣ? Ягон хабар ҳаст чӣ кор кардан дар кор? Бо паспорти русӣ 1 апрел кушода мешавад. 1 апрел кушода мешавад, мардум тайёри дидестан мебиёянд. 2 моҳа омада гаштан мегиранд. Бо паспорти русӣ шанси нағз барои омадан. Касе дошта бошад биёен. Визаи D2 чанд сола метиҳанд? Визаи D2 ба фикрам 2 сола бошад. Визаи D2 аниқша намедонам, лекин агар сахт дар кор бошад, номер метиҳам туда, номери шавҳарам метиҳам, бо қайсичон пурсидан гиред. Мансура салом гапа. Майли гап нест. Саломат бошед. Мансурам ба наздики Садик меравад. подписчикои ма вай шудагӣ, активошон сус шудагӣ. Кам хабар мегирем подписчико. Мансур чанд солай? Мансур? Мансур 2.5 сола. 2 солу 5 моҳа. Мансур куҷода таваллуд шуд? Мансур Тоҷикистонда таваллуд шуд. Тоҷикистонда таваллуд шуд, калонак шуд, 1 сола шуд, баъд мо Корея омадем. Вақти раҳмо маҳкам буд, намешуд омада. Забони корейския медона? Оха соз не, оха хушрӯда медона. Барои толи Садик намонди имшаб. Ина якчанд рӯз пас ака Садик мемонем, документаш тоғрӣ кардагӣ. Садик мемонеша, баъд нағз ёд мегира забона.
забони корейский. Як гражданин метиҳад барои то чӣ кор? Гражданин метиҳад, не ки қинай гражданин ниҷо гирифтан вообще қинай. Бояд ягон кореянкаро ёфта издивоҷ кунем. Ума қинай гражданствои Корея гирифтан. Ҳамин саволам не ки мада бисёр штаги буд. Гражданина чӣ хел мегирем? Агар кӯдак дар Корея таваллудша шаҳрвандии Корея мегирад, не намегирад. Ҳастанд бисёр тоҷику кӯдакошонам инҷа таваллуд мекунанд, не ки намегирад. Гуфтам ку гражданствои Корея гирифтан беҳад қинай. Магарам ягон зани кореянка гирем. Остаточно бьё. Чӣ? Чӣ гуфтӣ? Эфирмонам 1 соат мешавад қариб. Чӣ кӯкади ту кухни? На кухни чӣ кӯкади? Агар англисиам надонӣ Корея рафта метавонӣ? Шумо чӣ хел мехоҳед омадан? Агар ки донишгоҳ да хоҳем супоридан, англисия донен нағзай. Англиси донистантон шартай. Агар вақте шумо донишгоҳ супорен. Забономӯзӣ. Хай надонинам мешава. Ҳаминҷо омада забони корейския ёд мегирем. Забони корейския ёд мегирену, баъд забони корейския нағз ёд гирифтем, кор медуроем. Забони корейский 2 сол айнеким хонданаш. Баъд бо мисол ягон донишгоҳи дигар месупорен, барои визаи зиёдтар гирифтан ягон донишгоҳи дигар месупорен. Таҷикистон чӣ хел биём? Дар он ҷо забон кадом забон ёд метиҳанд? Иҷа забон ман хондагӣ будам, забони корейския ба корейски ёд метиҳанд. Бовар кунед ҳам хел ёд метиҳанд, ки ҳайрон мемонӣ. Хушрӯ ёд метиҳанд. Корейския ба корейски ёд метиҳанд. Катит ҳам хел корейски гап мезананд. Намефаҳмӣ, не ки як намуте мекунанд, ки короче ёд мегирӣ, да? Аҷиб хушрӯ. Муаллимош вообще зуранд. Аз Тоҷикистон чӣ хел биёем? Чӣ хели виза кати омадан мехоҳем? Чӣ хел хутон омадан мехоҳем? Ай Тоҷикистон омадан ай ҳама роҳи осон бо вай визаи студентие ки хай нархи навушам мегӯям қимат астай. Чанд сум дар курай? Донишгоҳ агар шумо курси забон омӯзӣ хондан биёен, қиматаи донишгоҳ мисол примерно $2000, $2500. Намехел 1 солаш курси забономӯзӣ. Даже аидам қиматтар ҳастаи дигар донишгоҳҳо. Чанд сум дар кора барои кор кардан? Шумо мехоҳед танҳо барои кор биёен Корея? Не кор кунӣ меом. Шумо тоқа барои кор Корея омада наметавонед. Мо тоҷико тоқа барои кор наметавонем омада, барое ки Корея бо Тоҷикистон шартномаи корӣ надорад. Вақте ки Корея омадем, бояд ҳатман ягон донишгоҳда супорем. Агар паспорти русӣ дошта бошед, метавонед ки 2 моҳ бе виза омада гардед. 3 моҳ бо 2 моҳ гардиянша. Тоҷикои худмон мехоҳанд, ки фақат барои кор биёянд. Ҳамаи савола бисёр метиҳанд, чӣ хел барои кор равем?
барои кор то омада, афсус ки наметонем мо омадан. Дигар давлатҳо метавонанд, мисол Узбекистон, Покистон ва ё метавонанд ки визаи корӣ гиранд. Визаи кориам нағзай, зурай. Аммо бошад тоҷикон наметонем. Мутаассифона. Сеулда бо барои забономӯзӣ рафтан мехоҳам. Барои дар Сеул забономӯзӣ чанд пул ягон коллеҷи арзон. Шумо аниқ ман намедонам кадом коллеҷи арзонае, фақат ҳамеша медонам ки Сеулда қиматтаракай. Коллеҷ шумо интернета занед донишгоҳҳои Сеула. Ҳамаш мебуроям ҷа дар бораи ин донишгоҳ даже маълумот додагия, нархи наво ҳамаш мебуроям. Korean University нависен Google-да. Баъд донишгоҳҳои Сеула вибр кунен, нигоҳ кунен, ябор бинен чӣ шароито дорад, чӣ хеле ҳастай. Баъд нархи навоша муқоиса кунен дигар шаҳрҳо кати. Шумо кати связ кунем, шумо моро ёрдам карда метавонед? Ман шумо дамқа ёрдам карда метавонам ки роҳоша мефаҳмонам шумода. А бигем хел приглашение, хел чизои дасти мо афсуски намебиёд. Агар меомад бо ҷону дил ман барои ҳамаи шумо мекардам. Баъд аттестати забономӯзида мешавад, ба аттестати забономӯзида мешавад. Иҷа аттестат вообще нигоҳ намекунанд. Аттестат дар кор нестай вообще. Роҳша кани фаҳмонед. Кадом роҳша фаҳмонам? Шумо паспорти русӣ доред? Паспорти тоҷикӣ кати мехоҳед омадан, а? Шумо сухтон донишҷӯ ҳастен? Дар куҷо мехонед? Ба худо аттестат дар кор нестми? Дар кор нестай? Бисёр ҷода нигоҳ намекунанд. Мумкин яхе донишгоҳ дар нигоҳ накунанд, не ки то ҷое ки ман медонам дар кор нест. Хай более бо мепурсем да нехтарша. Коркунӣ не паспорти тоҷикӣ. Тоқа барои кор кардан гуфтам ку намешавад омадан. Бояд ки биёен ҳатман ягон донишгоҳда хонед. Донишгоҳ солаш $2000, даже аин зиёдтар. Иҷа мебиёен 2 сола курси забономӯзӣ мехонен. Дар муҳлати 2 сол метавонен ки ягон ҷо кор кунен, пул кор кунен. Ҳам забон ёд мегирен, ҳам мехонен. Нарху наво, квартира, пули, хурду хӯрок ҳамаша ҳисоби худтон. Донишҷӯ нестам, коркунӣ мебиём. ҳатман иҷо ки омаден бояд ягон донишгоҳда супорем. Просто омада кор кардан наметавонем мо тоҷикон. Хош ки мешуд, агар мешуд зуд буд. Асос аттестат намепурсами? Чапа мешавад Мансур? Пасос куҷода будем? Пасос аттестат намепурсад ми? Хай ба ҳар ҳол дошта бошед, нағз гуфта намешавад, яке мепурсад. Диплом тоҷикӣ дар куҷа кор меояд ё не? Куҷо? Дипломи тоҷикӣ дар Тоҷикистон фақат кор мебиёяд, аммо мараз диди чӣ кор кардед? Мансур
накун. Мансур. банки хондагӣ. Зур хай. банки хондагӣ боша ин сирам ҷуда кор кунен охи. Кария чӣ кар мебе? Пашмо интернет намебинед? Ми дар Сеул донишгоҳ чанд сумай? Чанд сумай? Призавонамзи. Комментарияда нависед, ман я номер мемонам, баъд бо вай мекунем, бо нахсар гап мезанем. Охирон видеомда комментария нависед, ман вайма мемонам. Номерома мемонам, бигирен, нависен номерои WhatsApp.